ассалому алайкум дӯстони азизи меҳрубон ва шунавандагони канали мо. Умедвори он ҳастам ки ҳар куҷое ки бошен соғ ва саломат бошен. дӯстони азизи меҳрубони ман, биё бас кинен ҳамин стройка капат ламата ба худо ман дилам месӯза барои шумо ки ҳамин шумо азоб мекашен, заҳмат мекашен, аммо дар охир тобегара кор мекунен, 1000 рубл кор мекунен, ҳамиқати Аллоҳу акбар, нимуш хурданӣ меша, нимуш пӯшиданӣ меша, дар охирон ҳичи дар кисатон намемона. Ман каналҳои фурӯширо барои шумо пешниҳод мекунам ки бизнес идея, бизнестона через тариқи интернет ва касоне ки ҳунар доранд через интернет, марҳамат, номерое ки дар рӯи экран мебинен, WhatsApp, имо занг мезанем. Каналҳо аз 1000 подписчик то дӯстони азиз 90000 дона подписчик, сенаҳошон сар мешаванд аз 6000 рубл то 600000 рубл. дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳангоме ки савол метиҳен, савол тиҳен ки монетизатсия ё ин ки без монетизатсия. Каналҳои беҳтарин шуморо интизорай. То видеои оянда, худоёру мададгоратон. Лайк ва обуна шуданро фаромӯш намекунем.